аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. иноят Насриддин. намаки бобоӣ. ҳикоя. шоҳназар чашм кушода болои сараш шишаи овезон ва пасттар аз он қутии ҳаворанг дид. чӣ бошад ин шишаву қутӣ? ӯ дар куҷост? утоқе ки сархуш даромад чунин тарҳ надошт. кӯшиш кард ҳар чизе рух дод ба ёд оварад. натавонист. ҳарчанд вуҷудаш саропо карахту сард буд, дар сандуқи сина дарди ҷонкоҳеро эҳсос кард. хаёлаш ханҷари аҳмадӣ лафлафа ҳанӯз ҳам дар сандуқи сина парчам аст. имдодталаб ба атроф назар кард ва дид ки шишаи болои сараш ва қутии ҳаворанг бо рӯдаву симҳои бисьёр ба ҷисмаш пайваст аст. ақрабаки қутӣ сал-сал меларзид ва бо ҳамин ларзиш аз шиша ба рӯда, аз рӯда ба ҷисмаш дору мечакад. инчунин дид ки ду тан дуртар аз ин қутӣ як қутии дигарро назорат мекунанд ва паст-паст ҳарф мезананд. аввалин чизе ки дарк кард дард буд. сипас эҳсос намуд ки ӯ дар беморхона аст. чаро ӯ аз зарбаи нобаҳангом намурд? ва агар дар ин ҷо ҳам намурад, чӣ тавр зиндагӣ хоҳад кард? худоё мадад кун. ӯ борҳо ба худ марг талабидани одамонро шунида, худкушии баъзеҳоро дидааст, аммо дарду ҳаваси онро ба гӯшаи хотир ҳам наоварда буд. ва ҳоло пай бурд ки ба худ марг талабидан чӣ дарду ҳавасе будааст. ҳавасе ки на ҳамеша ба кас даст медиҳад. одаме аз адабиёт бебаҳраву аз китоб бехабар бошад ҳам ин лаҳза ҳикмати ба дари дигарон нохун назан ки дари туро бо мушт кӯбанд аз фикраш гузашт. ва аз ин андеша дард хуруҷи тоза кард. гӯё аз зарби ханҷари аҳмади лафлафа дар синааш ҷароҳати нав пайдо шуд ва ба ин ҷароҳат намак пошиданд. намаки бобоӣ, ҳамон намаки қаҳраборанги сангин ки дар чарогоҳи Лоҳур назди коҳчари чӯпон буд. не, аввал ӯ келини чӯпонро дид ки шабпадари коҳчаро танба мезад. зан не парӣ буд ки бо амри тасодуф аз назарҳо дур ба ин гӯшаи дурдаст афтидааст. бо баҳонаи пурсупос чашмашро аз ҳусни нотакрор об дода, оқибат ба қавли аҳмади лафлафа аз тиллои ба хокрӯба афтода хоҳиш кард ки илоҷаш бошад як коса ҷурғот диҳад. онҳо барои дамгирӣ ба ин мавзеъ омаданд. аслан барои пашму пӯст харидан онро ба тоҷирҳои афғон бо нархи дучанд фурӯхтан ба ин чарогоҳи дурдаст омада буд. шоҳназар мисли 100 дари ангӯшзадааш ба дари ҳамин чӯпон умре ба ҷуз дашту рама чизи дигареро надида низ нохун зад. аз ибтидо дар зиндагӣ ҳама чиз барояш дастрас, ҳама кор раво буд. ба ҳар куҷо даст дароз кунад дасташ мерасид. аз ҳама муҳимаш мансаб, пул, ёру рафиқи бисьёр ва аҳмади лафлафа бар ин хизматгорони содиқ дорад. аз ин рӯ ба ҳар куҷое мехост бебокона даст дароз мекард. ва ҳамин дасти пулдор то хаймаи аз назарҳо дур афтодаи чӯпон низ расид. дастатонро наҷунбонед. ин амри милиса не, хоҳиши ҳамшираи шафқат аст ки бо нияти намаки сангини дари коҳчарро аз сандуқи синаи шоҳназар бардоштан сӯзандору мегузаронд. баробари рафъи вазни намаксанг сӯзиши қафаси синааш низ то андозае басанда шуд. аммо ханҷари аҳмади лафлафа ҳанӯз аз мағзи дилаш парчам асту маҷоли озод нафас гирифтану фикр кардан намедиҳад. ин ханҷарро бо як тапонча худи шоҳназар барои аҳмади лафлафа пайдо кардааст то баробари хизматгор будан муҳофиз низ бошад. дар кадомин гӯшаи майнааш хотираҳо парешон, дар ҳам бар ҳам рӯ мегирифт, аммо аз дарди ҷонкоҳ қудрати рӯшан эҳьё шудан надоштанд. худоё чунин ханҷарро дар синаи кӣ дида буд? ба ёд овард дар хонаи бевазани Роҳила, дар синаи Шарифи Кӯкнорӣ. он шабу меҳмони рафиқаш сардори бахши ҷустуҷӯи ҷиноӣ Рашид Қиём буд. як поси шаб сим зада Рашид Қиёмро фавран даъват карданд. ӯ низ ҳамроҳ шуд. писари силоҳбадасти Роҳила мадҳуш аз банг рӯшан гуфта наметавонист ки чаро ба синаи рафиқаш корд зад. он шаб ҳушу ёди ҳама банди қотилу мақтул ҳар чӣ мегуфтанду мешуниданд ва дар ин байн танҳо ӯ побанди андешаи дигар
чашм аз хоҳари қотил намеканд. духтаракро ранг аз тарс ранги девор буд ва пеш аз он ки қотилро даст баста баранд, Шоҳназар фурсат ёфта дасти мисли гул нарми ӯро дошта гӯшзад кард. пагоҳ наз намоед, ёрдам мекунам. ӯ ба омадани духтар имон дошт, аммо гумон надошт ки вай бо модараш меояд. нигоҳи онҳо имдодхоҳ пурилтиҷо буд. Шоҳназар онҳоро таскин дода гуфт ки ба хотири беваву бечорагии модари мусибатзада ҳар ҳунаре дорад ба харҷ медиҳад ва боз таъкид кард ки онҳо низ мебояд кӯшиш ба харҷ диҳанд, яъне рӯз андар миён ӯро хабар гирифта истанд ва барои ин модарро овора кардан шарт нест, худи духтарак ояд мешавад. ва духтарак омад, як бор не чанд бор омад, то ҳамон рӯзе ки ҳамроҳи Шоҳназар ба гармобаи ҳавздор рафт, ҳар рӯз омад. офарин, расо хизмати хоҳарона кардед. ин сипоси Шоҳназар ба хоҳари қотил не, миннатдории духтур ба хоҳари Шафқат аст ки шабро дар сари бистари бемор рӯз кардааст. ва ҳам бисёр шабҳоро рӯз кардааст дар хилватхонаҳои шаҳр, талу теппаҳои беодам, хаймаҳои лаби дарьё. ва ин лаҳза аз куҷое ба гӯшаш садои дарьё омад. эҳсос кард ки ташна аст. худоё, ӯ дар лаби дарьё аз ташнагӣ мемирад, аммо нафаре об намедиҳад. наход шиканҷи марг ин қадар сахт бошад. чаро ин ноинсофиҳо ба Шоҳназар дами марг лоақал як чакра об намедиҳанд? куҷост Аҳмади Лафлафа ки ин ханҷари зормондаашро аз мағзи дили ӯ бигираду аз дарьё барояш об биёрад? аз садои оби дарьё дар як гӯшаи хотирааш ки ҳанӯз ҳам комилан дар итоати Шоҳназар набуд, воқеаи дирӯза иҳьё гардид. Аҳмади Лафлафа барои ӯ дар бӯстонсарои кадомин савдогар зиёфати ҷамшедонаи танҳо ба танҳо орост. ба хотири он танҳо ба танҳо орост ки як филми тозаи маҳрамонаро бо ҳам бинанд. диданд ва аз тамошои он Шоҳназарро ҳаваси шаҳру чӯҷаҳои Мамароза ба сар омад. Аҳмади Лафлафа ки ҳамеша аз як назару ишора муроди хуҷаинро дарк мекард, баробари ба шаҳр расидан волгаи қаҳварангро назди бинои нӯҳқабата қарор дода, дар ҷустуҷӯи Мамароза муддате ғайб зад. ва баробари пайдо шудан Шоҳназар пурсид: ёфтӣ? ҳа, чӣ мегӯяд? Тамоман ҷавон, озодаву покиза гуфт. боз аз ҳамон доқюнус мондагиҳоаш набошад? не, қасам хӯр ки тамоман ҷавон, студентка. Аҳмади Лафлафа инро гуфта бо оҳанги дигар афзуд: ҳамин ҳафта пайдо кардааст, аз кару фараш аҷаб не духтари ягон калоншаванда бошад мегӯяд. рез, амр кард Шоҳназар. чиро? бори аввал муроди хуҷаинро нафаҳмид Аҳмади Лафлафа. коньяк, қаноатмандона табассум кард Шоҳназар ва таҳсиномез даст ба китфи хизматгори вафодор партофт. пас аз фурсати Аҳмади Лафлафа Шоҳназарро ба хонае овард ки чароғи хирасӯз роҳравро аранге равшан мекард. Мамароза, зани миёна умр, қабл аз он ки Шоҳназарро ба дари утоқи шафати ошхона ворид кунад, хотиррасон намуд. хона чароғ надорад. ва баргашта даст ба гардани Аҳмади Лафлафа андохт. рафтем. як даста нуре ки аз тиреза ба хона мерехт, кати ҷойпӯшаш барфосҳоро саҳле рӯшан мекард. Шоҳназар пас аз мастомаст либос кашидан бо ҳавас ҷойпӯшро бардошт. аз тани урёни чун барф сафеди духтар хона ранг гирифт. Шоҳназар сархуш аз маю, ҷунун аз ҳирс, тани пурҳароратро ба оғӯш гирифта даҳон ба пистони нор бурд ва ҳарисона пардохт ба ҳунар. оҳистатар бо ноз дасте болои шонааш лағжид. баробари шунидани овози саршори ноз байни шонаҳои Шоҳназар мурғак дамиду ваҳшатзада рӯи ҷойгоҳ рост шуд. духтар низ бо ҳайрат аз болин сар бардошта мӯи парешонашро пушти сар партофт. Шоҳназар рӯбарӯяш духтарашро дида девонавор фарёд зад: аҳмад! дар ҷавоб ба ҷои лаббай гӯё ханҷари Аҳмади Лафлафа ба мағзи дилаш фурӯ рафт. чашм кушоед, ҳушёр шавед. ин илтиҷои Аҳмади Лафлафа не, амри духтур аст ки аз чунин сактаҳои марговари дил бисёр одамонро наҷот додааст. ва ҳоло ҳамин духтури наҷотбахш бо мадади чанд тан одамони хилъатпӯш ӯро рӯи ароба хобонда куҷое мебаранд. аз роҳи дур ба тахмин аз хаймаи чӯпони дашти Лоҳур
садои аранг ба гӯш мерасад. эҳсос мекунад ки ин садои дил аст, ҳамон диле ки дар он ханҷари аҳмади лафлафа парчам аст. ва боз ранги хиратобе мебинад, ҳамранги равшании гармобаи ҳавздор. мудоми дилаш мезанаду чашмаш мебинад пасу зинда аст. ӯро куҷо мебаранд? аз зинда мондан шоназарро ваҳм гирифт. дар роҳрави беморхона паҳлӯи кадом як дари баста назараш ба сими урёни барқ афтода, саросема ба он даст зад ва аз зарби пуршиддат рӯи толори беморхона бадаҳон афтод. сомиёни азиз, шумо ҳикояи Иноят Насриддинро бо номи Намаки бобоӣ шунидед. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.